ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бод. дӯстони азиз, мехоҳам барои шумо анами бинои нави корвона нишон диҳам, ки дар ҷои шашум ва ҳафтум дарвозаи корвон бунёд гашт тӯли анами 3-4 моҳ. марҳамат, тамошо кунед. ҳозир дохилаш медроем, мебинем ки дар оҷа чӣ ҳаст, чӣ мефурӯшанд ва ягон нуқтаи савдо барои аренда ё ин ки фурӯш ҳаст нест. ман ба навор мегирам ва пешниҳоди шумо мекунам. тамошобинони азиз, бо мо бошед, видеоро то охира тамошо кунед ва фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. ина бинед чӣ хел хушрӯ аз берун. инак дӯстони азиз, дохили бозор гаштем. ҳама ҷо анами хел хушрӯ, якум рядаш анами хел магазинои шишагӣ. аз сабабе ки бозора нав кушодан, аз анами сабаб ҳозир ҳамаи нуқтаҳои савдо мисол пур нестай. савдогаро нав мисол ҷоҳошона ишғол кардастиян. набинед чӣ хел рядои тоза хушрӯ. ҳамашон бо адресошон навистагиай. дар оянда ки ман аз инҷа агар видео кардам, аз рӯи анами адресошон ба шумо да гап мезанам. баъд шумо мисол борои даркоритона хушрӯ меёбед. ана ин намуд халат будай. вай абаяи бори ӯзбекистон. марҳамат, тамошо кунед. 150-160 ҳам хелай нархош тақрибан. боварӣ дорам ки ҳам барои харидорон ва ҳам барои фурӯшандаҳо хуб шид. мисол беҳад вай шароити нақс шид, зеро ки чӣ дар тобистон чӣ дар зимистон барои ваё мисол қулай мешавад савдо кардан ё ин ки харид кардан. ина ин намуд халатҳоям ҳаст. дӯстони азиз, иша нархша напурсидам рости гап. фақат ами бозора ман ба навор гирифтаистам дохилша. набинед. як чиз дига дӯстони азиз, ки ман рақамҳои телефон ман мемонам, шумо метавонед ба ман занг занед дар бораи ҳамкорӣ. иҷода дӯстони азиз, вая нуқтаи савдора аренда медодиянд. марҳамат, рақамҳои телефони худи ами соҳиби ами нуқтаи савдо занг занед. ҷои 2 метра широки риядда наздикай. ана инҷа қаторак ҳамаш аренда будай. ҳамаи ҳамино 2 метриянд. ина рақамҳои телефоношон. марҳамат, бинед 93 508 99 99 занг занед. мисол касое ки савдо кардан мехоҳанд ё ки ҷо гирифтан мехоҳанд дар корвон, омада бинед аз наздик. ҷада дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, касе ки ҳамкорӣ кардан мехоҳад, духтаракое ки мисол дар русияну хонашинанд вале мехоҳанд ки тавассути интернет либос савдо кунанд, метавонед ба рақамҳои ман занг занед. ман борои арзона, борои оптима аз корвон дастрас мекунам барои шумо ва равон мекунам тавассути почта ва худо хоҳа ки раҳо ки кушода шид ба дигар раҳо равонтон мекунам, барвақтарак рафтан мераса. на марҳамат, бинед бисёр куртоҳои хушрӯ, куртоҳ ҳархелай дӯстони азиз. мисол аз анамин шумо агар оптим гирифтанӣ бошед, аз анамин 90 сомон боло шумо курта пайдо карда метавонед дар корвон. мисол 150, 160, 130, 110 ҳам хел нархҳо аст. чизи дигаре ки ман мехоҳам шумода нишон диҳам, анамин намуд ласинаву ваё астай брижо астай. аз сабабе ки мавсими зимистон омадастай, хунук шидастай, ҳозир анамин фурӯши анами хел ласинаву анамин намуд брижаҳо бисёр хубай нағз рафтаста. ин намуд боро ёра ман аз шашум дарвозаи корвон тарафи оптови ряди калон, ряди охирони калон ба навор гирифтагиям. марҳамат, бинед брижаҳо аз 25 сомон сар мешава то анами 50 сомонаяй нархи оптимуш. ҳар намуд ҳастай. брук брижаҳо ҳастай ё ҳамаш ғавсакан начосдор. як намуди дигарш 50 сомонай поясдори хушрӯ. на касое ки мехоҳа оптим харидорӣ куна, метавона омада аз анамиҷа нарх наво карда
خریداری نمویا. اینه بینید هم سنگچه دروش هستن هم به سنگچه‌اش هستن. رزمیرشون هم هر خیلی. دوستانی عزیز چیز دیگری که من میخوام شما دا پیشنهاد کنم این نمود محسی ها هسته. محسی اگر شما خریداری کردن خواهید نرخای اپت مثال از انمی 30 سومونه боло محسی هسته. این نموداش مثال توزن 65 سومونیان. پوستی گوو نمی کفه در خنکی مثال پوست نمی پرتوید. خیلی کمی سوداگرو با ما گفتن انمی نمودار اگر شما زکس کنید ما میتوانم که با توسط پوچتش مودا به روسیه روان کنم. هم مردونش هسته هم زنونش هسته. محسی از انمی 30-40 سومون болояй. اگر نقصتر شگیرید 65 سومونه. دوستانی عزیز نرخی اپتموش ایجاده با اینمی زنونوی انمی خیلی مقدار هسته. اینوش مثال یوش هم هر خیلی هم 80 سومه داره هم 70 سومه داره. این نمودو هسته بلیستیاشی و زنونه با مردونه هاش هم هسته. نرخشون هر خیلی خلوصه. دوستانی عزیز هنگامی که شما خریداری میکنید با مثال میبینیم با نرخ نوو میکنیم شاید که ارزون کنن بعدا میتوانید که برای فروش گیرید. جدا محسی های مردونه هسته با 150 سومونه و 140 سومونه. قیمتش 280 سومون بده محسی را. یورا ما همشه از هفتم دروازه کاروان دویم ریاد به نوار گرفتگیم هم جای محسی فروش را. این اگر کسی در کره اومده از اینجا خریداری کنه. انتخابی خیلی وسیع دارن هم برای زنها و هم برای مردها. نبینه چرمی تازه هم دارن میخی تازه هم دارن که داخلش مثال میخی تازه. خلاصه چه خیلی گفتم از 30 و 40 سومون سر میشه و نرخی محسی. دوستانی عزیز چیزی دیگری که من میخوام با شما نشون بدم این در ششم دروازه کاروان ریادی اخیرانی ریادی کلون ریادی شیروکی ده فروخته میشه و انمی خلاطا اپتموش. خلاطا را اپتم از ما 130 سومونی خریداری کرده میتواند. این خلاطای بلشمیرکایی مثال رزمیرای کلون دوره برای اول 130 سومون اپتموش. از شخصایی که میخواهند майда тароша харан ва ё оптимош ҳастай ки 100 сомонӣ ҳам шумо пайдо мекунед вале размерои майдаянд. мисол размерои занакои калонда нест балшимерка нестай. дӯстони азиз иҷада бо мехом шумода вая нишон тиҳам. анами намуд формучкора нишон тиҳам силиконовӣ ёра ма аз 8 дарвозаи корвон тарафи оптовӣ ҷои пасуда фурӯшро ба навор гирифтагим. анами формучкаҳо силиконовиҳо ҳамаш барои пичин барои кексу барои ягонами пухтупас 10 сомон 15 сомон будай нархаш. бинед ҳар вайш ҳастай ҳама формаш ҳастай кадом намуди шумода маъқулай. ана оҳаниёшам ҳастай 15 сомон 20 сомон. на марҳамат тамошо кунед. ина иҷада дӯстони азиз 20 сомону 30 сомонашам ҳастай. калонош бо 20 сомон 30 сомон барои бисквит пухтан барои торт пухтан. ана барои кексои калон ҳастай 20 сом 25 сом 30 сом. хулоса аз анами 10 сомон ами силиконови формучкаҳо сар мешава нархошон. баъд оҳиста оҳиста боло мерава. ана бинед иҷада бо ина хеле ваё ҳастай оҳаниё ҳастай иёям 10 сом 15 сом. амхе формаҳо барои салата туғри кардан барои мисол пичин пухтан иҷада бо ана ин ваё ҳастай. стаканои ченкни 4 сомон 5 сомон нархошон бо шояд ки арзон шавад. дӯстони азиз хеле ки ҳар вақт гап мезанам бо ҳам такрор мекунам боз ҳам
шумо метавонед бозор биёед, бозорро бинед. мисол дар бозор як ҷо арзонтара, як ҷо қиматтара, ҷойро интихоб кунед ки барои шумо мувофиқ боша, барои шумо арзон боша, баъдан харидорӣ кунед. иҷа дабинед чанд намуд ҳанами формои ваяй барои пичину кекс пухтан. формаҳо ҳар хела 2 сомона форма дора, 5 сомона дора, хулоса ҳар хелаяй нархош. ана иҷа дӯстони азиз бинед чанд намуд лопаткаҳо ҳастай, ҳам тахтагӣ ҳастай, ҳам мисол силиконови, оҳани. нархошон 10 сомонӣ, 5 сомонӣ, ҳар хел. хулоса тамошобинони азиз, ин буд имрӯза видеои мо аз бозори Корвон. умедвор ҳастам ки камакакам боша писанди шумо гашт ва мондани лайкро фаромӯш намекунед. хулоса тамошобинони азиз, то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед ва видеоҳои моро интизор бошед. хайр.